Ассалому алейкум духтаро, созед назарин саломатиятон хубай нигоҳ кунен. Чихе ипекои фасони бенигин омадагай хоҳиш бисёр буд ки бенигин набор кунен. Марамад ина новинкои фасон, новинкои хушрӯ и бо глоша бинен охи ипекои оригинал нархошон 300 сомон бенигинаш. Касоне ки оптови мегиранд аз 5 та боло оптови ҳисоб мешава, бо арзон мешава да оптовиш. Хулас оранҷевира беҳад ҳозир хушрӯ гирифтестиян. Оранҷеви цветшам диден чихе хушрӯ. Бадана хеле бежеви мепирсам, бежеви шамастай. Малина цветш ҳастай, на малинара мепирсан бисёр. Гили занҷабил гилака хушрӯ мегиранда духтаро. Аз ин бесанг овардан барои шумо, барои ки бисёр хоҳиш карда буден ки ипеки бесангша нишон тиҳед. Баъд як чизи дига духтаро, касоне ки сангдорша мегира, ина мино ҳамаш сангдорш ҳастай. Сангдорш 380 сомоная. Акция кати 380 сомон. Бесангш бошад 300 сомон. Ина касида дар кора метавонен ки дархост кунен, даррав мо шумода доставка кунем. Иш фиолетови шай духтарако бинен чихе хушрӯча. Хулас ҳамаш фасонай. Инами баъд инаи алакай дига гилша диден духтаро. тамошо бино илтимос сурат напирсен, суроға напирсен. Хоҳарои азиз, инами видеода ҳамаша махдум шумода фаҳмондестам. Ина сиёҳ касе ки ипеки сиёҳгир буд, сиёҳшам омадагия ина гилш фасон хушрӯ. Ина и расветкара бисёр харидорӣ карда будан. Марамат ина вайшам ҳастай. И цветам омадай гила бинен охи чихе гили фасонай бо. Гили аҷоибот хушрӯ ай бо ягон цвет аст? ва и оранҷевиқа хушрӯ духтаро ҳам қа оранҷевира хушрӯ гирифтестиян ҳозир. Ина хостум шумодаям нишон тиҳам ки агар маъқултон боша метавонен оранҷевиам дархост кунен, даррав доставкатон кунанд. Ана баъд сиёҳуш аста. Ина и бо гилиш дигар хел. Аз ами ҳар як расветкаш чандтаи вай астай диден, расветка модел астай хулас. Баъд бо фиолетови доранд диден. Фиолетовишам хушрӯча. яна кадомиша мегирен ҳамиҷа нархошон 300 сомон барои шумо. Кабутша бинен бо чихе кабуташ фасончаяед. И шаишта хушрӯ, и шаишта хушрӯ духтаро. Ина марамат кадомиш маъқул мешава. Ҳамин скриншот кунед, равон кунед доставкара. Даррав мо бурда шумода доставка кунем. Анами цвета духтаро бисёриё хоҳиш карда будан, тамом шида буд. Ина бо омадаи расветка метавонен дархост кунен, расветкаи фасон. Иш боша савзи талхабаргай. Уш хеле ҳамун цвета чӣ меган? Бирюзовия, я? Ҳа, ина бирюзовия духтарако. Иш бошад савзи талхабаргай. Мана марамат кадом цвет, кадом расветкае ки шумо да маъқулае метавонед ами скриншот кунен, партоен доставши ки мо занакай духтаро. Во як бор дигар такрор кунем, бурда дарав шумо да мерасона. тамоша бино нигоҳ кунед. Малина цвети фасон, цвети хушрӯ. Ина гили фасонак. хулас аз инам метавонен дархост кунен. бисёри духтарои мо малина цвет гуфта будан, нарасида буд, чуна ина омадагиай бо бесанг. хоҳишмандои бесанг бисёри бад буд. Марамад ина метавонен ки интихоб кунен. ипек як чизи хубай да. ира ҳамаи сезонда мешава ки пуше, на? ҳамаи чида мешава пушен. тобистон, зимистон, тира, мо, баҳор кадом сезонеда ки мехоҳен. пахтагиай беҳад ба роҳати хушрӯай хулас.